Восточная кухня, якум лайки обдура камондам гад нестай. Айси, мерхаба. Ки восточная кухня обуна шиди айсида. Коммент бумон тудам мешава. подписчиктон 72 шида. Чанд қаб пеш ба худо ва гирифта ягане ютуб диди. Мерхаба. Зиком карди восточная кухня.
айся бугӯ апаҷон обунаш шидем бишава тилавша мефаҳми ай киҷо необычный ребёнок ман ранги худат намефаҳмам ира бин даиҷа ман навистам раҳмат апаҷон гуфта навистам ман намефаҳмам агани гап мезадум комментария бумон зиқ нашен бу 74 шид ҷаҳонгир салом алейкум ҳама каса хубен ва алейкум ассалом необычный ребёнок ин ҳами ҷаҳонгир дар обунаша 4 каналаш қатъиёзи обуна мешавад дастгирӣ мекунад дар канали манам дар канали шумам шидагиай ба 4 каналош бисёри одамо медроянд подпис мекунанд бо подпис мекунанд о ки необычный ребёнок ха чо мекунӣ мешини ҳама иёра каналошна кофта мақсад обуна шидан нашидан алишер компания салом ва алейкум ассалом алишер сӯзи тинҷи саломатиёт хуб хуш омадӣ ҷаҳонгир иқа камнамо мегаи нагӯ ҷаҳонгир хурсанд шидагӣ будам мақсад соатон пур шид эфир намекунам гуфта ки ютуб соатҳоро гирифта истай барои ҳавай бо эфиркунира сар кардам хай 2-3 рӯз да як мекунам ҳар рӯз не сеюм лайк раҳмати калон алишер мешавад сӯз раҳмат худо мавақт сӯз бошен ҳа мега ҷаҳонгир пешравӣ канало чӣ хела алишер сӯзен хубин ҳама каса бародарон ва хоҳарон шукрона алло сӯз алишер ӯ дугонатон русия мефаҳма не гоҳ-гоҳ перевод мекунад чиш қатӣ гугл қатӣ ман вая перевод кардан амиқа пурсидам ай эфирошон ягонташ фаҳмонда натонистан амин меган ки гугл қатӣ гапомона перевод кун мехонӣ меган ман натонистам дастгирӣ кунед мекунамтон дастгирӣ мега навои рӯдакӣ апа чанд кӯдак дорӣ 3 та дорам 2 бача дорам 1 духтарча муҳаммаҷони рустам фарзандо дар тоҷикистонам пешравиҳо секин рафтаистай мега пешравиҳо суст ман прямой эфир кунам барои чӣ ҳеҷ кас намеояд намедонам алишер як рӯзда чанд бор та эфир мекунӣ подписчикот агани ай 1000 боланд ку алишер баъд пешравӣ ту сустаям хе 90 рӯз ждат дорум жалоб омадагиай агане соатот пур шид ҷаҳонгир ай ман соатон пур шидагиай ё алишер подписчиком камай 200 чанд тана мераса алишер ман мерам ку мега восточная кухня не мега ҷаҳонгир бо чӣ агане чӣ жалоб омадай чира нигоҳ дорӣ ту 90 рӯз королева омад суратгирӣ селфи кардаистай сӯзи тинҷи королева амҷода ҳастӣ 90 рӯз да пур мекунам иншааллоҳ сӯз салом алейкум сӯзин хубин ва алейкум ассалом худоро шукр сӯз амҷода майда майда ҷунбидаистем худо чӣ ҳол дорӣ королева шукри худо сӯзм раҳмат худо ҳамавақт сӯзак бошӣ
Ҳамин королева камнамо шидай. И королева худаш ба худашай восточная кухня. И ҳозир админай дар як группаи чақчақ. Королева? Не ҳаминҷаям ку мегам. Соат пур мешаваю мехарам, но ман дар жалоб дорам. Ҳамин ба тарсидестам нест нава. Бехавотир заявка рӯӣ мекунам. Фаҳмо нест шавам. Касе дастгирӣ куна? Манам мекунам дастгирӣ мекуна. Инак ки Алишер Навоӣ добуна шав, Навоӣ Алишер добуна шавад. Ҷаҳонгир ба 4 каналатам меорам дастгирӣ кун. Дар як рӯз 2 бор эфир мекунам. Ним соат интизор мешавам. 1 нафар ё 2 нафар медарояд ба ҳамин тамом. Фаҳмо. Тахмина зинда бошӣ. Мо бо шумоем. Ҳамиқа айдасти мия то навора бо шумоем. Гап нест апаҷон. Кор дошта бошен эфиртона кушта, телефона кушта кортна кардан бигирен апаҷон. Раҳмат барои дастгиритон. Ҷаҳонгир. Апа дидӣ чанд шид, чанд тел шидам. Илҳомиддин шидию ютуб тоза кард мега ку восточная кухня мега ҳози мега 790 будӣ мега. Чи 774 шидай бо ҳавай роста ку я бор бин. Подписчиком чанқа шидиян. То ҳозира дар хизмати худат будам апа. Гап неста Илҳомиддин. Раҳмат барои дастгирӣ. Ай шумо чӣ мерад ҷонтона намегирем обуна шавед мега. Охи. Апаҷон ман ҳамаш да обуна шидагӣ бо зангулаш. Ҷаҳонгир обуна шавед мега необычный ребёнок. Соат пур шидагӣ ми апа тахмина соати ман пур шид. Ютуб гирифтаистай балош занаи. Ахир Америка мерам барои жалоб кунӣ. Беҳтарин ман 2 кӯдак дорам апа, як бача, як духтар. Фаҳмо. Ба фикрам ки кӯдако дар пештанан ки Муҳаммадҷони Рустам. Ай ман дар Тоҷикистонам. Ина моҳи феврал биёй агар 3 сол мешавада. Ай ман дурам. Ана иншоаллоҳ то февралам меорам. Илҳомиддин обуна шавед. Ман ҳам мешавам мега необычный ребёнок. Илҳомиддин необычный ребёнокам дастгирӣ кун. Тудам обуна мешаванд. Ки обуна шавад бо 16 канал подписаться мекунам бо зангулаш. Необычный ребёнок. Ина Алишер компанияда обуна шав 16 канал қати обунат мешава. Марам дастгирӣ кардагиай ба каналош. Илҳомиддин тиҷида биша. Ёям хеле хушрӯ дастгирӣ мекунанд. Зани пурҳунар. Ман ҳамин силкаи апашкара биёрам. Духтаро чи додаро ҳамин як силкаи канала меорам. Оз дар ҳамҷа закрепид мекунам. Зани пурҳунарай апамон 3 кӯдак доранд. Дар шаҳри ҳамин Подмоскови дар биен дастгирӣ кунен. Вай просто силка оварда наметавонад силкаи каналшона. Ман озе оварда закрепид мекунам. Ҳамин ҳатман дуроен чи подписаться кунен зангулаш қати дар ҳамон комментария бинависен ай эфири тахмина гуфта. Вай апашка шумода дар ҷош обуна мешава. Майли? Ина ҳамин силкаи апаи зани пурҳунарай дӯстони азиз. Касе обуна нест, обуна шавен дастгирӣ кунен. ҳатман нависен ай эфири тахмина гуфта апам ҷошуда шумода обуна мешава. 786 шид апай тахмина. Шид раҳмат.
Илҳомиддин обуна шавен мегӯям. Тахмина гӯен обуна шавам, ман ҳам обуна мешавам ба каналошон. Гап нест, ина узи гуфтаистам апаҷон, силкаи каналтон овардам, закрепит кардам да боло. Алишер рост мегӯяд, мадам обуна шид 11 канал қатъӣ. Дарё влог. Салом, ва алайкум ассалом Дарёҷон. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб фарзандакос соз. Алишер шидам брат, боз ангулаш трам биша брат, мега Навоӣ. Бародарон ва хоҳарони азиз, соати 21:00 дар бо вақти душанбе прямои эфир мекунам. Ҳаматон биёин, илтимос. Гап нест Алишер. 9 уҷа боша, 7 иҷа ҳая. Майли, гап нест. Канали Таҷ Маҳмад дроин видеора бинен. Гап нест Шаҳноза. 7 лайк. Раҳмати калон барои лайкҳо Дарёҷон. Ҳо апа мега. Апаҷон силкама закрепит кунен. Дарёҷон, ман силкаи ӯ чира зани пурҳунара ҳозир овардам, я 2 минут шида закрепит кардам. Силка оварда наметонан апашка. Ҳавая мегум ика подписчик ҷамъ кунам ҳаваёда. Ика рад мекунам Дарёҷон. Гап нест Алишер. Аиси. Раис Мардакҷон занг задаист. Хай майли, ҳозир эфир медроя. Гап нест Алишер. Адиба, салом, ва алайкум ассалом Адибаҷон. Сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? Навои рӯдакӣ ҳозир мешавам, мега. Хуш омадӣ Адиба. На шукрона, худо раҳмат апаҷон. Худо ма вақт соз бошен. Алишер, ман шидам, мега Адиба. Сӯзен ҳаматон хубен? Шукронаи Алло соз Адибаҷон. Шумо сӯзен? Шукр соз. Номам Мадина. Ёдам мебироя Мадинаҷон номат. Барои ҳавай номи ҳавайта хондан мегирам акон. Илҳомиддин силкаи канал мега. Апа сӯзен хубен? Шукронаи Алло соз Адибаҷон. Дарё 8 лайк. Раҳмати калон Дарёҷон. Хуш омадӣ. Фаҳмо апаҷон. Дарёҷон, бо хафа нашавӣ хоҳарҷон, просто апашка чӣ оварда наметона силкаи каналшона. Дӯстони азиз, илтимос, ҳамин касе апаи зани пурҳунар да обуна нест, обуна шавен. Блогери навай то ҳатто силка оварда наметонам. Барои ҳавай силкаи каналшона да боло закрепит кардам. Дӯстон дастгирӣ кунен, шуморо дастгирӣ мекунанд. Ҳамин ай эфири тахмина гӯен, мефаҳмам ки мақсад ай эфири ман омаден, дарав ҷошта обунатон мешава. ҳоли апа ман шумода ҳамин рӯз запис экран карда силка овардана нишонтон метиҳам. Дига айҷа пас миёрен хитон силкаҳои каналтона. Дарё влог манда шавен, мега Дарё. ҳозир ман як видеои девонагӣ монтаж дорам. Баъд рӯе дастгирӣ кунен. Хуб рӯдакӣ. Алҳамдулилло апа, шумо чӣ ҳол дорен? Шукронаи Алло, мо ҳам соз Адибаҷон гаштем амҷода. Лавлаваки ютуб. Адиба. Восточной кухни шавен, мега. Зани пурҳунар шидам шавен, мега Дарё. Дарё, силкаи кияй ту пӯшкада гаштаӣ? Ман обуна шидам, мега Адиба. Раҳмати калон Адибаҷон. Меп бурум. Хубин ҳамагӣ. Шукронаи Алло соз. Киҷон ҳамин чӣ навистаистай? Осия Аиси чӣ менависа? Ман гапша намефаҳмам. 12 лайк аз номи Алишер. Раҳмати калон Алишер. Хай ман рафтам апа. Раҳмати калон Илҳомиддин барои дастгириҳо додарҷон. Ай худам, ба худо ту кай блогер шидӣ? Эфир давом дорад меҳо? Тахмин чӣ ҳол дорӣ? Ҳеҷ Осияҷон, аминҷа шиштам. Дина ютуб 25 соат ма гирифт. Ман хурсанд будам, ана ака дига эфир намекунам, телефонам пури эфир намешава гуфта каналам. Яке мебинам 25 соат агирифта, маҷбурам ки бо эфир сар додам. Ман тамом шуд гуфтиям. Не Оишагул. ҳамин ютуб ай дилои ман задай, апаш ҳичи надорад. Чуба Адиба? 16 кас намерасад обуна шавен, мега. Гуфтам ку, мега. Гуфта будӣ, акум аҳамият намедодум.
Илҳомиддин шидам бо зангулааш мега охирин. Алишер гуфта иста иқа лайк ҷамъ кардам, сума надодам, қаҳрам кард, блогер шидам. Гап нест. Осияҷон шидам бо зангула, шуморам шавен мега. Навои рӯдакӣ шидам обуна, шумо ҳам шавен мега васточнай. Лаҳзаҳои гуворо давом дорад гӯена пашо. Навои рӯдакӣ Осияҷон ҳамин силкаи закрепит кардагида обуна шав, ту дам обуна мешавад. Зани пурҳунар, блогери навай дастгирид мекунад хоҳарҷон, апаҷони хоҳарҷонӣ намедонам. Зани пурҳунар да ҳамиҷа силкашон оварда натонистам, ман оварда мондум. Ина бо як каси дига дар ту мешавад бо зангулааш ки Осия. Ман барои ҳамин эфир кардаистам. Ҳа, фаҳмо, манам мекунам агане. Эфир кунед гум ноз каред. Соатотна гирифт соних. Ҳо, нагӯ ки Оишагӯ рост мегӯй ба худо. Ҳамин дуои ту гирифта Оишагӯ. Намедонам бисёр медидам ҳавайда бошад, ай дилам задай. Ҳо, мумкин адиба. Ку бишен мегӯ мега. Дарёям ина обуна шавен дарёдам. Иам блогер шидай. Майли мешам мега. Ҳама бо колокольчик коммент, пожалуйста мега. Аисидам обуна шавен дӯстон. Бок той хар. Остаҷон обуна шидам, шумо ҳам шавед мега. Шидам бо колокольчик тахмин. Гап нест. Осияҷон якта комментария бимон, бугӯ ки чи ай эфири тахмина бугӯ ҷош да обуна мешавам, барои ки ман хеле гуфтум да. Ай эфирим одам брава обуна мешаван ози. Як комментария бинумон тамом. То охир мега. Ҳо не иё блогери навай мешаван, дастгирӣ мекунан. Дар группаи блогеро ҳастан. Муҳаммад, салом апаи тахмина. Ва алайкум ассалом Аиша. Сози тинҷи саломатиёт хуб, хуш омадӣ. Ҳамиҷода ҳастӣ? Бе ба зани пурҳунар обуна шидам. Комментария монди Алишер. Авай занакам апаҷонмонам дастгирӣ кунен, савоб мегирен. Ба худо ваиам шумода мешаванд. Комментария бимон, ай эфир гуфта, баъд мешаванд обуна. Соз раҳмат, ҳамиҷадаем. Чо кади канал асос карди Аиша? Мондам апаи тахмина. Гап нест Алишер. Ҳозир ту дам обуна мешаванд. Апаи тахмина шумо созен саломатиёт. Созай шукронаи Алло соз Аишаҷон. Ту ҳам ранги ман камнамо шидаӣ. Ҳамаш дурӯғ мегуфтай. Ман абед накардам. Дастгирӣ кардам, медром мебинем ягон кас нашидай. Ягонташ гуфта буд ки Илҳомиддин обуна шидам, гуфта Илҳомиддин. Ҳо нагӯен. Не, ҳол вақтам нашидааст. Фаҳмо. Алишер кани 16 каналот мега Илҳомиддин. Ҳамин ки Алишер гуфт ба фикрам ки Илҳомиддин обуна шидам гуфта. Ҳо апа мега. Хеле дурӯғ нагӯен дӯстони азиз, то ахира дастгирӣ кунен. Отписатся накунем ба худо, ай ману шумо ҳеҷ чӣ намерава.
шидам. Меган мада мебинам наоборот кам шидест. Чӣ ба? Намедонам. Не мешаванд ин духтаро мешаванд, Илҳомиддин мешавад. Намедонам. Канали фурӯшӣ дора 1000 боло просто соат надорад. Гимша қати канали 1000 болот қати соат надошта боша. Чанд сум мегӯй? Бо бизнес гузашти Ҷаҳонгир? Восточная кухня шидам, мега Осия. Манам обуна шидам 412 подписчики аиси мега. У агар нашава хат чӣ кун отписаться кун Восточная кухня Осияҷон обуна шидааст. Восточная кухня шидне ки ҳози датам ге боло да нависондагия Осияҷон. Апай Осия ман видеота сооб мондам мега. Ду каналам ҳайку мега. Боиш бизнес да гузаштай. Хоҳари қадрдонам то омадани ман 10,000 шавид илоҳим. Гап нестави шагул ами дуо када бра. Аяму Тоҷикистон подписчик биёви чо мекна? Ина самолёт да шишти телефони ҳамара биги апам да обуна шавен гӯи чо мекна? Миннатдорам Илҳомиддин. Раҳмат касе шавад обуна баракати каналша худованд бития. Омин. Восточная кухня. Ба худо ҳами духтарко ҳамашон блогерои наванд. Чӣ намекна? Обуна мешаванд Илҳомиддин. На трафан мекна, на Осияра ба худо. Ман айё боварӣ дорам. Апай тахминан ҳеҷ ки имрӯз нест. Да эфир ки Аиша Восточная кухня кира мегӯй? Супер-пуперма мегӯй. Ва соатоша буд ка дига нест худмам зиқам. Соато пур шид ку Аиша? Бизнес мекунем. Ҳо, гап нест. Агане ай сипас бизнеси канал фурӯшӣ гуфтам менависам салавҳаи эфирома. Ҳо, мега. Соз Осияҷон гаштам ватан раҳки тайёрӣ барои ҳаму камнамо. Нашид ютуб пул надодаестай. Ани хиттон. Ай ман пур шидо соатам. Ҳамин подписчик надорам ки Аишаҷон. Дастгирӣ кунен, подписаться кунан, дӯстотон чӣ кунен, подписаться кунан илтимос. Фаҳмуд бемеҳр нашав мега. Оли Тоҷикистон бурава дига якҷо ютуб медроя ки Осия. Мо коргар нестем, хона даем, чизе партоем, тамошо мекунем то охира. Восточная кухня домашняя хозяйкай. Ман видео мондам ғайри апай Осия ягон кас комент накард. Илҳомиддин ман да эфирам додар. Киҷо ман ҳозир мерам? Эфир дорум ку эфирам ҳозир тамом шава. Камаш монда, я 18 минут монда. Мерам ба тамошо мекунам. Даличкам партофтамо. Муборак шава. Раҳмати калон Аиша. Неки охир подписчикам 1000 нестай оли. Не бемеҳр не апаҷон мега. Омадам ина бо хуш омадӣ нури қалбон. Не қалбон, нури қалбон мегум, қалбончик. Ман ҳамара дастгирӣ мекунам Илҳомиддин. Ман як дугона. Ҳамаш ютуб да сарфам намерам мегӯд. Фаҳмо. Ранги қайсингили ман. Қайсингил ма духтарчаша мепартом эфирома. Ба мегум ки чи видеои каналма. Ба меган ки не ягон чи набоша бо мора маҳкам кунам мега. Тоба мегум хай майли. Нашавен не. мадам тахминан ҳамаи хеле 150 буд, 147 шида, кам шида. Мада шаван обуна силкаи каналшона партам, ман ҳам обуна мешам. Не ки ҷон апаи зани пурҳунар чи ай ютуб тоза мекуна. Шумо навен оли, ай шумора мегира, хушрӯ мегира. То ами 200, то ами 500 шидан, туна хеле ғам метия.
мешаванд. Чи ба ина оз ман ҳамашуна гуфтам шида истанд, коммент монда истанд да шумо. Ба шумоям ами силкаи видеотон айку таи видеотон да коммент монда истанд. Ана ай ҳамуҷа бинена ба обуна шавен. 50 охирша як моҳ ай ғам додес ютуб. Охи бежанам рафт мега. Чи ба мажам рафт. Ки бой? Салом алейкум апаҷонам, омадам айноми ба мажам. Чӣ мегаӣ? Ба маж? Ойшагул обуна шавен, марам мешавам мега. Нури қалбон омади хуб кардӣ мега. Телом места кор дорам, гап нестай. Апай тахмина ина гирен, просто соат ҷамъ кунен, и всё монетизация рӯӣ мекунед. И доллар шарақ широқ шумурда мегиред. Не, раҳмати калон ҷаҳонгир. насибат куна. Бигирен апаҷон мега. Раҳмати калон. Ба мажа боша. Чӣ мега, ман намедонам. Ном тасоз бинавис. Закрепит кун тахмин. Ман силкаи ӯ блогери нава закрепит кардам. Осияҷон бахшиш хафа нашав. ӯ апашка оварда наметавонад силкаи каналшуна. ёй метарсанд Тоҷикистонда. муҳаммад шавен мешам брат. муҳаммади брат обуна шав навои рудакида. то ҳазора мега. майли хоҳари қадрдона мега. бишен мешамтон мега. ман рафтам шавҳарам омадан. гап нест ойшагул. гриби ойшагул. безеб ку ойшагул мега. шидим шуморам шавен мега. осияҷон ҳами хелаку мега. юсуфум апаҷонам тобае мега. И кияй? юсуф нӯширги корот нури қалбонаи. апай тахмина 13 лайк нав ёдм эсм омада. гап нест. гриби. ойшагле бо мегум и кияй номша. номта ба худо дига алиш кун ки ман хондаш наметонам. и чӣ нависондагиай? як шабда подписчики мана 18 каса тоза кард. иқа нодамане мега. тозаам мекунам мегрезанам ки восточная кухня. ҳозе эфир меем мурайқабат. ин номи ира бинен охи. ба мажм. эй худои ба мажм рафт. чиш рафтай наметонам. ба мажм яъне ба мазам рафт мега. ин чӣ мега, ман наметонам. грехт охи мега. ин нӯширги корот. грехт дига яктаи дигаша биёр охи. агар канал кушода бошад иқа намеран. ҳами хелай. ха ба маза будай, мазаш рафтай. фаҳмо. ба маза будай, мазаш рафтай. шит. инаи хеле тоҷикӣ карда буфаҳмон охи. нӯширги корот. юсуф хай и қарак мондай аймаам ки ҷон аишаҷон кушода мешавад сообществам. чанд қаи дастгирӣ кунанд, манам бада ҳами чӣ реклама мекунам каналошона. мисол сообщества мемонам. 50 рубли 100 рубли да сообщества намемонам бепул. 2000 да реклама намекунам. қати дига рафт бо пушаймон шидай мега як бор шансте чиликота мебусам.
خدا بگیرت بگو کسی باشه. کخنی نه و خی میگه. من شما دا با 3 اکانتم ابونه شدگی گپ نیست عایشه جان. канал такшо манам дастгирид мекунам. як фаҳмидем ту ба мазм бачаи ту мега. о нури қалбонай вай. муҳаммад мада чӣ мега. майлаш мега раҳмат. мада намешаванд диди апаҷону мега. мешаванд бечора шикасти агане ба мажид рафт гу мега. о ба мажиш рафтай зиқ шидай. о шикаст лек нарехтам оли мега. бо тоба кардам эфир намекардем эфира ёд кардам гапзанӣ рава миқати ҳаматон чахчахкунӣ рава вале насиб боша монетизатсиям ай ҳазор ки гузаштамам эфир карда мегирам ба ҳамон ай ютуб қати омӯхта мешидай бо сари дилет ба номи мондагите ба мажм мега. ҳамира бугӯ мара ёд накардина паҷону. ҳамара зиқ мешидай бо нури қалбон ки юсуф зиқ мешай бо эфир намекунӣ. ҳами ягон чита гум кардагӣ барин ба ҳамин рӯз хостам иқа эфир кунам гуфтам чахчах кунам. манам кай эфир мешуда бошад мегуфтам. хонашинии ки аиша ҳозир программам асос кунам насиб боша пагаву 1 соат амин 2-3 соата қати мекунам ябора 2 соат мекунам чахчах када мешинем. ҳозиқ мешай марам ҳамин хел соатон буд шидай аммо бо эфир мекунам. ки ту заявка роӣ накарди оли юсуф? ҳамин кай эфири мерам тарақ парақтар кор мекунӣ бабо мечаспа эфират. гоҳ-гоҳ ҳамун балконда истода гапот нагӯш мекунам бо буромада мерам. не оли апаҷон мега чӣ барои накардаӣ? кор мебуром гуфтен барои ҳамон. не кор набуромадам оли ман ки рафтам уволит шидам ай ҷои корам ҳамин мегум гражданствама подавать карда гирама баъд ба фирҷа справкара гирам кор бубуром. охи намефурам мега чӣ ба? ина 5 минут пас эфирро мебарам. хай имрӯзаш на ҳамин басай. охи ҳамин кира мегум? муҳаммада мегум ки аиша тира мегум. номерома нависта бигӣ ватсап да чахчах мекунем.
имо дорӣ? Ту имо надорум гуфтагӣ будӣ, а? О, гирифтам. Оҳӣ, дига нанавистӣ ку? Ҳама мегӯяд ту барои пул подписчик ҷамъ кардӣ. Барои чӣ волид кардем? Рости гап корум нафорид мара уҷа. 1 солу 2 моҳ ба зур кор кардам. ҳозир пушаймон шидам. ҳозир сменаи графикомон пеш 1 сутка кор буд. 1 сутка омада хоб мекардӣ, боз ҳари кор мерафтӣ. ана ҳозир 1 рӯз кор мекунӣ, рӯзда 1 сутка дам мегирӣ, бо шав мерӣ, бо 1 суткаи дига дам мегирӣ. Ами хеле шидай, зур шидай, 3 та смена. Аку баъде ки буромадин дига намедуром гашта. Оле реп мепартон фақат бад, апаҷон. Чӣ ба? Ин репҳоро ту айгиҷо придумид када хонда истӣ? Зур када бо монтаж карда? Имо дорум группада. Намехоҳам, наметавонам ҳама ҷавоб дода. Фаҳмо. Хад не группада намегӯм. Ҳама хемақати чахчахкунӣ мегӯм. Охир душман бисёр дорум, ҳар чӣ меганам бахиланд бо. Аҳамият наметии. Вақтам бемалол шавад, шумода занг мезанам, гап нест. Ту каналта кай пеш мебарӣ Аиша? Охи апаҷон, ман реперам. То ба як канал ман 30,000 фурӯхтам. Кадоми каналта? Ту бо канал доштӣ? Намедонам пеш барам ё не. Чӣ ба пеш намебарӣ? Ҳамиқа меҳнат кардӣ, ҳамиқа мепартоӣ. ин қадар қина монтажкунӣ мегӯям. Ҳечи қинӣ надорад. Канали репон буд. Ӯро шумо намедонистен. Замзада номаш. Давҷа худат реп хондагӣ? Қадар қина монтажаш.